ما برای شما 3 تا ماشینا аксия кардем. Кемри 2, Кемри 3 бо як тайга, Кемри دیگر. нархҳои аст ки нархҳо ягон ҷо намеёбем. Не мошин бинесо гап мезанем ҳамин бародаро барои шуморо бо аксия кардан дар мои шаҳрро. 3 тайга К5 бо нархи арзон барои шумо. Ассалому алайкум бародарҷоно, салом ҳама подписчикои Автолайф да. Суроб ҳастам дар хизмати шумо. Имрӯз якшанбе аст, қарор дорам дар мошин бозори душанбе як чанд намуд мошинҳоро аксия кардане бача. Максимально дастгиёро фаромӯш намекунем. Касое ки бори аввал Автолайф ден обуна шавен, лайкҳоро бизанем. Мегзарем ба тамошои видео ва як чиза ба сами ҳаматон мерасонам. Касои дар магазини Автолайф аксия сар додагим, тамоми намуди чихолу полико ҳастай ба хотири моҳи шарифи Рамазонай. номрӯи ман ҳастай WhatsApp давона ҳастем, каталога равон мекунам. Кадом намуш ки маъқул мешавад, дастафка ба тамоми шаҳрнои Тоҷикистон ҳастай. Саломат бошед, худованд меҳрабон. ҳаматан нигоҳбон бошед. Кемри 2, Кемри 3 бо як тайга, Кемри دیگر. нархҳои аст ки нархҳо ягон ҷо намеёбем. ана як камега ки хай бо худшоли мумкин шанбия аксия барои бародару подписчикои Автолайф дар наврӯзи моҳи шарифи Рамазон. 2011 сол Кемри XL объёми 2.5 хати. ана уҷат утилизатсия танировка ҳама чӣ дора. Мешидаги нархш мега 180,000 сомония. Я бо машина бо бин салон шак тамошо кунед. Бескулчавои дорам. Ена кожни салон, мултирул монитори радноӣ, ана лукам дорам. Ана микрофон ребезем кане. Ҳоли фикана чина кана. Дарини салонш ягон кор надора. Я номер мегирин мегарден. Хафобра камера Кемри серия нишон мтевхе бача 2014 сол ая 2014 сол объёми 2.5 хати уҷат утилизатсия танировка дора 180,000 сомония. Салон шабо нишон тебинам бародарои ман. Бин кодошам нишон те кожни салон байнош аликантара латаги дора. Ена лук кондиционер ҳама народш кор мекунад. биё гуай пешам нишон тебинам. ина ҳуҷҷатош ҳамаш қоидави ҳастай. Бояг ай пешам бинед наружни ягон кор надора. 2.5 бензини холия расход чантай? 12 литр расход дора. 4 та балони нав диско хати. биё ҷав Кемри дирам нишон тем аксара бинам. И кадом сол буд 11 буд? 2000 хеле ака сози хуби саломат сози ҳама тарафоби. Чуна ам микрофон созай овоз маргад наке сайко овоз соз бия. 2011 объёми 2.5 хати бародарҷоно 180,000 сомония. бача фурсат ай даст нате. биё мошинора бар 4 балони нав диско хати. салон шак бинен, салон сиё. ина монитори радноӣ, кондиционери ях. хоб мултирул ҳама народш кор мекунад. биё агар пеш нишон шудем. ена мақсад наружни мошино ягон кор надора. ина дидесен ки иш чӣ Кемри да се ина Кемри SK дигар бародарҷоно. хоб 2011 объёми 2.5 май 180,000 сомони танировка ҳуҷҷат утилизатсия дора. ина салон шак бинем бародарҷоно. монитори Android дора. лук хоб поли салонам тозаи хушрӯай. агар хафоам биненш. хоб 4 та балони нав. мошино ягон камбудӣ надора. 88 4 та 1 388 номрӯи соҳиби мошинае 909 94 38 50. е бача кадомиш ки маъқул мешавад занг бизан биё мошина абин нам қадар овози лишнива миёри бум қабулиш мекунанд. бе камбудияй бародарҷоно гарантияш қатияй. ягай тарафам гириш.
Kapti ve şamparta mı? کدوم او را عدل بعد میگیریم Yine şort ayaksa da 18,000. Bu çıt boynoş yasa da 10,000 است ki kamekinim yoşa 10,000. ایش از 98,000 پارت. میشه چی گفتن یوزی؟ اوزی اینای بالا چورتا کیمری بود بوزی کپنجورانی انا انشالله که عکسیش میکنیم همه سویتوشون هسته کامپلیتاسیونشون خاطی میسو سولوش خاطی در ویدیوی نوبتی میشه بالا جون ملت ما برای شما او پاتشکا سلامت باشه برکنه شما در برای ریکار همه خیلی بیاین او. باشین چای خشروخ کار کنین او بهترین ماشین رو بخرین ولی ایشا پاوز یک تیگه است رشت سروچنا فروشی برادر جونو 2006 ساله объёми 1.6 твинпорт беванус моторои зури бадай мошини ман хушам қиматорай кайшонам созай бе камбудияй 10 моҳ ҳуҷҷат танировка мисол дора утилизатсиям кардаги 4 та баллони нав дискҳо қати ана 72000 сомонӣ харидори конкрет набошам мега ҳай бо биян мошина бинан ай пеш мобила меша салон шак мегирим салон шам як бини ина салонш хоб даро электро хоб начхолои масачка монитор задаги андроид ҳаман фоидаи сансаришам хушкор мекунад хоб ин агай пешам бинем номраи кароимон болдаҷоно خب 985 10 10 55 همون نمره ها نه 985 10 10 55 نمره سوی ماشین برادر جانو کسایی در معقول میشن میتونید زنگ بزنین بیاین خیلی ماشین پیش میبینید به کمبودی نه ای طرف هم بگیریم ببینیش خب пробегش 300,000 даст мултирул ана даро электропакет ина салонш марамад як тайга астраҷи дастрочни фурӯшияи бародарҷону нархи арзон хати 99 солай ана 1.6 простой ака мега нав мотор кагияй ҳуҷҷат утилизатсия мега кадагияй ҳуҷҷатош то моҳи декабра ҳаст 45000 ана муомилаи нағз бо мешавад иншоалло як бурак шуама ҷо шабанавор мегирим тамошош кунем касои да маъқул мешавад номраи ака ҳаст дар поёни видео мешавад дата электро чиқолакҳои нағз дора ина салонош хоб салонш тоза ака агай хафоан мегирим агай хафоан бидемиш хоб ина агай тарафам бинем خب نمره کرم میمونم انا 93 503 00 45 خب 944 44 111 89 دو تا نمره داشته نه 3 تا 4 3 تا 1 89 نه 3 تا 4 3 تا 1 89 مرامت تویوتا فیلر برادرجانو سال 2011 солай объёми 1.8 валматчик даст моторои зурай хоб ҳуҷҷат танировкаш то охири ҳамин моҳай неки свечам свети зури бадай озамаҷо шабанаврон 4 баллони нав дискҳо хати хоб эскудучавои дора салон шак бинен даро электро 114,000 пробег монитори радноӣ чиқолакҳои нағз яке хафоам бине 105,000 сомонӣ ана харидори конкрет набоша иншоалло бо ягон чи мобила меша задни камера яке тарафам бине номери акара мемонам бародарҷоно свети зури бадайнек хоб 934 73 73 Mercedes компрессор
2004 солай бародарҷоно. Объёми 1.8 хати газам дорад ки бензина? Бензини холӣ. ҳуҷҷатош мегӯяд 1 сола ҳастай. Ана салоншо ҷак мегирам, салоншам як тамошо кунем бародарҷоно. Я салонш. خب مانیتور اندروید زدگی سلامش تازه که خشوه چند گفتی سکر؟ خب 57,000 سومونی خیدوری کنکری نباشه با موبیلای ناز داره نمره کارا میمونم میتونی زنگ بزنی خیلی برای شما بیشتر معلومات میتونم کسایی که کمپرسور دار کنه این برای شما اگه این طرف هم بینید نمره تلفن تابو اکمونو 933 38 33 47